ассалому алейкум. Бори дигар ҳаматони азиз, ман ба шумо фақат мегӯям ки аз ҳақиқати ҳаёти худам барои шумо мисол меорам. дар бораи ин ёрдам кардан ман аз соли 2000 то 2018 дар ватан кор фаъолият мекардам. минат намекунам, мисол меорам шумо, ки доимо ман дар ёрдами ҳамватанони хош табора будам. касе пеш ҳамин пуле меомад ки фалони мисол ки ҷарроҳӣ мекунанд, сундаркора, фалони мисол ки дар донишгоҳ дохил шудани сундаркора, фалони яна чиз модараш айдини гузашта барои гуру чӯпуш сундаркора, фалони чиз кардани хонаша мисол ки дараш нестай сумуш намераса дар часпондани, яъне ки мисолҳои бисёр аст. я чанд мисол ба шумо ана ки бинед дар бадали ин қадар некиё кардагим, алҳамдулилла ки ман ба шумо як чӣ бигӯм бовар намекунед. шояд бигӯем ки мисоли инсон рост намега, то ки варақҳои тиббӣ ма ба шумо нишон то бовар мекунед. алҳамдулилла, боракалло, машоалло. ман ягон беморӣ чӣ мегӯянд музбин надорам, дар беморхона хоб кардагӣ нестам. медонед барои чӣ? барое ки мега ки дар ҳадиси пайғамбар мега касе раҳми касе рагар хира ба касе раҳм кунад, худованд ба ӯ раҳм мекунад. ман ки ҳамин доимо ба фикри одамон ҳастам. аллоҳ таоло доимо мара раҳм мехира. ман алҳамдулилла ки ҳар сол ҳамин дар Россия диспансеризация мегзарам. алҳамдулилла ки хубе ҳама результати чизом чӣ мегӯянд, натиҷаи ҳамаи хун, мисол ки рентгени, шушҳо, дил чӣ ки мегзарем. алҳамдулилла бо раҳмати худованд, бо бузургии худованд ман чӣ ҳастам, хуб ҳастам. барои чӣ ки ин ваъдаи худованд аст ки касе некӣ куна ба ӯ бармегарда. дар сураи зулзила омадаги дар ояти охираш касе бадӣ куна ба ӯ бармегарда. ман некиё ки мисол ина кардагим, алҳамдулилла ки дидестам некиёро. ина бинем ки гузашта аз чанд сол инсон некиша мегирад, дер ё наздик мо ҳамун кори хуби кардагиро натиҷаша мегирем. касе кори бад кардагиша натиҷаша мегирад. ҳоло бо дар бораи кори бадам ҳоло бо дар видеоҳои оянда ба шумо мегӯям чӣ хел одамо кори бад карданд, дар ҳаққи ман чӣ хел ай худованд ҷазоша гирифтанд. лекин ман кӯшиш мекунам ки доим некӣ кунам барои одамон. барои чӣ? барое ки мусалмон мега ку пайғамбар дар ҳадиси туш омадаe ки ҳозир қасем мошин авс гузашт гуфтам ки мошини ки бас бегонам буд, гуфтам ки набда. хоб дар ҳадиси пайғамбар омадаe ку касе ки чиз меган хали мусалмон касе аст ки аз забони ӯ касе озор намеёба, аз ҳаракатҳои ӯ касе мисол ки озор намеёба, аз гуфтаҳои ӯ касе озор намеёба. барои мо чунин мусалмоне бошем ки аз мо касе озор наёба ба ғайр аз некӣ. лекин ин хел мусалмон шудан душвор нест. меган мусалмон будан ҳақиқӣ душворе. душвор нест. инсон агар хоҳад ку ҳама коре даст мебиёд. инсон коинот рафт, парвоз кард ба бузургии аллоҳ таоло. чӣ инсон наметавонад ки ҳақиқӣ мусалмон боша? метавонад, агар хоҳад. нахоҳад ба баҳона меҷӯяд. баҳона ҷустан осон ҳамхас, лекин бебаҳона ҳамун гуна инсон шудан нам осон аст. агар инсон хоҳад баҳона ҷустан ик кори чӣ мегӯянд аблаҳона аст, кори зиракона нест. аблаҳ одам метавонад ки баҳона ҷӯяд, лекин одами инсоне ки ҳақиқӣ аст, аз худованд тарс дорад, дар ин дилаш тарс дорад ва ҳеҷ гоҳ намега ки ман ҳақиқӣ шудан наметавонам. ҳақиқӣ шудан осон аст, ба он шарте ки инсон агар хоҳад. мусалмони ҳақиқӣ чӣ мегӯянд ватандӯстдори ҳақиқӣ, ҳимоякунандаи ватан, аз номи ватан гап мезадагӣ инсон мешавад. мо метавонем ки мисол дар ҳама як ҷо аз номи ватан мо гап занем ки ватани мо ватанест ки бо раҳмати худованд, бо шарофати президенти мо раиси ҷумҳури ҷаноби олӣ пешвои миллат, тоҷикистони мо ором, тинч, сулҳу амонист. мо бояд доим дуо кунем дар ҳаққи президент мо ки худованд умри дарозу баракатш диҳад ва доим мо пешрафт боша ки тоҷикистони моро дар арсаи олам муаррифӣ кард. ин осон нест муаррифӣ кардан ва ором кардани мисол кишвар аз ҷанг, аз ҳама чизои чӣ мегӯянд нооромӣ. барои ҳамин боқӣ сиҳат саломат ва хонобод сарбуланд бошед ҳаматони азиз.